ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо прогнозҳои нави Дастин, Порье, Ислам, Махачев, Арман, Царукян ва Конор Макгрегорро дар муҳорибаи Ислам зидди Порье омода кардем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. оғоз мекунем аз Арман Царукян. ман фикр мекунам ки Ислам кӯшиш мекунад ки ӯро дар назди сетка идора карда ба замин афтонад ва ӯро дар замин идора карда сабмишен гузаронад. аммо агар ки Ислам ин корро карда натавонад, пас барои ӯ дар стойка бо Порье ҷангидан хатарнок аст, чунки Дастин дар зарбазанӣ дар дигар сатҳ аст. зарбаҳои ӯ, суръати ӯ ва ӯ хеле зуд метавонад ки Исламро ба нокаут равон кунад. ана барои чӣ Ислам кӯшиш мекунад ки ҳарчи зудтар ӯро ба замин афтонад. дар ин муҳориба ман ғолиб Исламро мебинам, аммо ҳамчунин ба ғалабаи Дастин Порье бо тариқи нокаут боварӣ дорам, чунки ин кор рух дода метавонад, гуфтааст Царукян. акнун бошад дӯстон, мегузарем ба прогнози Конор Макгрегор. ман фикр мекунам ки Дастин ӯро ба нокаут равон мекунад. одатан Махачев дар аввали муҳориба ҳаракатҳои на он қадар хуб мекунад ва зарба сар дода метавонад. чапдаст ӯро бо зарбаи дасти рост ба нокаут равон карда буд. ин зарба яке аз беҳтарин зарбаҳои Дастин аст, гуфтааст Макгрегор. прогнози худи Дастин Порье. ман дар бозии ӯ суроғиҳои кам мебинам ва ин чиз дуруст аст, чунки ӯ беҳтарин ҷангори ҷаҳон новобаста аз вазн аст, лекин ман ӯро ба нокаути вазнин равон мекунам ва довар маро манъ мекунад. ва бале, ман ками кам як маротиба гильотинаи худро мегузаронам, гуфтааст Порье. акнун мегузарем ба прогнози худи Ислам Махачев. ман ӯро ба замин меафтонам. ӯ кӯшиш мекунад ки гильотинаи худро гузаронад. баъд ман ба пушти ӯ мебарам ва ӯро нафасгир мекунам. ба ҳамин тамом, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Дастин Порье аллакай шаби 1 ба 2 июн дар турнири UFC 302 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонии 5 раунда шуда муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ва дӯстон, чӣ гуне ки мебинед, дар аввал бисёриҳо ба ғалабаи Махачев боварӣ доштанд, аммо ба наздик шудани муҳориба боз бисёр дигар ҷанговарон боварӣ доранд ки Порье Исламро ба нокаут равон карда метавонад. ба фикри худи шумо дӯстон, ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расида метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.